дар ин барнома программаи беҳтаринро барои шумо мефаҳмонам, ки бисёртар ба профили Instagram, Telegram ва WhatsApp-и шумо медурояду расмҳои шуморо мебинад ва дар як рӯз чанд бор ин корро такрор мекунад. агар мехоҳед ин барномаро ёд гиред, ба канали мо обуна шавед ва то охири омӯзиш ҳамроҳи ман бошед. салом тамошобинони азиз. бисёриҳо вақтҳои охир аз ман дар ҳама ҷо мепурсанд: чӣ хел программаи аҷоиб баромадааст ака? шумо медонед? мо мехоҳем фаҳмидан, ки ҳамин хел программа ҳаст ва ба телефони худ установка кунем. мехоҳем фаҳмем, ки бисёртар ба профили Instagram, WhatsApp ва Telegram-и мо ворид мешавад ва расмҳои моро мебинад. мехоҳем инро донем, ки чӣ ном дорад ин программа ва коркунияш чӣ хел аст. барои мо ин аҷоиб аст. бояд донем, ки бисёртар ворид мешавад. сараввал бояд ҳаминро гӯям, ки ин гуна барномаҳоро ба телефони худ насб накунед ва то охир тамошобини мо бошед, то бароятон фаҳмонам, ки барои чӣ ин программаҳо хатарнок аст ва шумо ҳам ба телефонатон установка накунед. ин барномаҳо ду намуд ҳастанд: ё дар телефони шумо насб мешавад ва ё ашибка медиҳад. якумаш, дар телефони шумо насб намешавад ё вақте установка мекунед, ашибка метиҳад. аммо дар асл вай ба телефони шумо насб шудааст. ашибка дода бошад ҳам установка шудааст ва тамоми иттилооти шуморо назорат мекунад. ба камераи телефони шумо пайваст мешавад, ба чатҳоятон пайваст мешавад ва комилан иттилооти шуморо дорад. ҳамаи чизе ки дар телефон доред, ба он дастрасӣ пайдо карда метавонад. ва дигар шумо вай программаро аз телефони худ пайдо карда наметавонед. агар рафту хостед, ки вай программаро аз телефонатон удалит кунед, вай программа скрити мешавад ва шумо онро ёфта наметавонед аз телефони худ. бояд телефонатонро пурра тоза кунед. яъне суброс настройки метед, телефонатон пурра тоза мешавад ва он программа ҳам гум мешавад. беҳтараш ин хел барномаҳоро ба телефони худ роҳ надиҳед. дуюм намуди ин программаҳо чӣ хел аст, барои шумо мефаҳмонам. вақте ин хел барномаҳоро, яъне программаҳоро дар телефони худатон установка мекунеду ба он программа дохил мешавед, аз шумо бисёр чизҳо мепурсад. ба монанди дастрасӣ ба камераи телефон, дастрасӣ ба галереяи телефони шумо, дастрасӣ ба паёмҳои шумо, ба файлҳои шумо. ва шумо агар ин дастрасиҳоро ба вай надиҳед, яъне разрешит накунед, вай ба таври автоматӣ ба ҳама чизҳои шумо пайваст мешавад ва дохили телефонро пурра назорат мекунад. он чизе ки шумо доред, паёмҳое ки шумо навистаед, ҳамаи онҳоро дида метавонад. ва ин программаҳо ба дӯстони шумо дастрасӣ доранд, яъне контактҳои шумо, подписчикои шумо, ба ҳамашон дастрасӣ доранд. ва вақте вориди барнома мешавед, аз байни дӯстонатон якчандтои онҳоро барои шумо пешниҳод мекунад, ки имрӯз 5 бор ба профили шумо даромаданд ва тамошо карданд. ин кор дурӯғ аст ва барои шумо пешниҳоди дурӯғ мекунад, то шумо аз телефонатон программаро удалит накунед ва дар телефонатон бояд тамоми иттилооти шуморо бубинанд ва ба дохили телефонатон дастрасӣ дошта бошанд. беҳтар мешавад ин программаҳоро накобед ва ба телефонатон установка накунед, чун метавонад ба телефонатон осеби ҷиддӣ расонад ва телефонатонро вайрон кунад. пас ҳеҷ гоҳ ин программаро накобед ва ба телефонатон роҳ надиҳед. телефони худро эҳтиёт кунед, то телефонатон дар хатар набошад. тамошобинони азиз, шумо метавонед ин видеоро ба дӯстонатон, ошноҳоятон равон кунед, то ин гуна программаҳоро ба телефонашон установка накунанд. воқеан хеле программаи хатарнок аст ва ба ҳама чизҳои шумо бе иҷозати шумо дастрасӣ пайдо карда метавонад. агар шумо ҳам чунин программаҳоро дар телефони худатон ягон бор установка карда бошед, лутфан дар поёни видео нависед. ин буд омӯзиши имрӯзаи мо. саломату сарбаланд бошед.